салом дӯстони азиз, номи ман Расулов Зулол. Ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам ки чӣ хел аз YouTube пул кор карда мешавад. Дар YouTube ё ки дар телевидение ё ки дар тамоми медиа сфера барои навори шумо ҳеҷ кас ба шумо пул намедиҳад. Барои он ки шумо аз наворатон пул кор кунед, бояд дар навори шумо ягон намуди реклама бошад. Дар YouTube монетизация аст, яъне иҷозати гузоштани реклама дар наворҳои шумо. Дар кадом вақт шумо метавонед монетизациятонро гирон кунед, яъне аз наворҳоятон пул кор кунед. Шарти якуми YouTube бояд шумо 1000 подписчик дошта бошед. Шарти дуюм бояд навори шуморо, агар хато накунам, 4000 соат дар як сол тамошо кунад. Як чанд намуди реклама аст, яъне як чанд намуди пул кор кардан аст. Як намуд аст ин аз худи YouTube. Шумо ҳамроҳи рекламодател, ҳамроҳи шахсе ки дар навори шумо реклама мегузорад, суҳбат намекунед. Шумо ба YouTube иҷозат медиҳед ки рекламаи худашро дар навори шумо гузорад. Чӣ хел аз реклама шумо пул кор мекунед? Шумо навор мекунед, ба YouTube мегузоред, ҳеҷ кори дигар накарда шумо пул кор мекунед. Мисол, ман тоқии тоҷикӣ мефурӯшам. Ман ба офиси YouTube реклама равон мекунам, то ки YouTube дар ҳамин хел видеоҳо гузорад ва ман пул медиҳам барои он ки тоқии маро реклама кунам. YouTube камтари пулро худаш мегирад, камтари пулро ба шахсое ки навор мекунанду дар наворашон реклама аст, ба онҳо медиҳад. Шумо фақат аз тамошои ҳамин реклама пул мегиред. Яъне шахсе ки даромад навори шуморо тамошо кард, пеш аз навори шумо ягон реклама тамошо кард, ё ки баъд аз навори шумо ягон реклама тамошо кард, ё ки дар байни навори шумо ягон реклама тамошо кард. Аз ҳамин тамошои рекламаи вай, яъне агар 10 кас рекламаи шуморо тамошо кунад, шумо маблағ кор мекунед. Чӣ хел? Тамошои зиёд, просмотри бисёр, лайки бисёр, комментарии бисёр ба шумо фоида мекунад. Агар шумо 3 миллион ҳам лайк дошта бошед, YouTube ба шумо пул намедиҳад. Акнун чӣ хел лайк ё комментария ба шумо кӯмак мекунад? Вақте ки навори шумо бисёр лайк мегирад ё ки бисёр комментария мегирад, YouTube мефаҳмад ки навори шумо барои дигарон шавқовар. Навори шуморо абсурдат карда истодан, дар бораи навори шумо суҳбат карда истодан, дар комментариҳо лайк гузошта истодан. Ба навори шуморо ба дигар кас YouTube пешкаш мекунад, рекомендовать мекунад. Ба он нигоҳ карда ки шумо чӣ хел контент тамошо мекунед. Боз дигар намуди реклама аст. Вақте ки шумо худатон бо рекламодател, бо шахсе ки дар навори шумо реклама мегузорад, худатон суҳбат мекунед. Мисол, дар бисёр наворҳои видеоблогерои тоҷик дар бораи граница рафта омадан реклама аст. Ин гуна рекламаро шумо худатон ҳамроҳи ҳамон шахс суҳбат мекунед, чанд пуле ки худатон гуфтед, ба YouTube ҳатман мегӯед ки дар даруни навори шумо интегрированная реклама аст. Раҳмати калон, лайк монед, комментария монед, подписаться кунед ҳатман. Ман боварӣ дорам ки шумо ягон чизи нав гирифтед.